афсонаҳои ҷолиб, қиссаҳои рангин, далериву чолокии қаҳрамонҳои афсонаҳои халқи тоҷик дар барномаи хоби ширин барои бачаҳои азизу ширин аз радиои Тоҷикистон. салому алайкум бачаҳои азиз, шумо дар мавҷи радиои Тоҷикистон. имрӯз бароятон афсонаи хеле ва хеле ҷолибро мехонам ки аз ҳама зӯр. барои шунидан омода ҳастед? ин тавр бошад, гӯш кунед. буд набуд, гунҷишкаки шӯхи беқарорӣ буд. як рӯз Парида рӯи ях нишасту худро дошта натавониста пояшро шикаст. ба дарди по ба зӯр тоқат карда ба ях гуфт: ях, ҳо ях, ман донистам ки ту аз ҳама зӯрӣ, вале бо чӣ сабаб зӯриятро ба ман нишон дода коре кардӣ ки поям шикаст? Гунҷишкаки нодон, гуфт ях, агар ман аз ҳама зӯр мебудам, магар мегузоштам ки офтоб ҳар гоҳ ки хоҳад нури сӯзонашро ба рӯи ман резаду маро об кунад. Гунҷишкак аз забони ях ин гапро шунида парон пеши офтоб рафта гуфт: эй офтоб, ту аз ҳама зӯр будаӣ, ҳар гоҳ ки хоҳӣ нури сӯзонатро ба рӯи ях рехта онро об мекардаӣ. агар ман зӯр мебудам, магар мегузоштам ки абри сиёҳи бераҳм ҳар гоҳ ки хоҳад пеши рӯи маро гираду нагузорад ки ман оламро мунаввар кунам. Гунҷишкак ба пеши абр рафту гуфт: абр, ҳой абр, ту аз ҳама зӯр будаӣ, ҳар гоҳ ки хоҳӣ пеши рӯи офтобро мегирифтаию намегузоштаӣ ки об рӯи оламро мунаввар кунад. абр оҳ кашида гуфт: агар ман аз ҳама зӯр мебудам, магар мегузоштам ки жола ҳар гоҳ ки хоҳад синаи маро шикоф карда ба рӯи замин бирезаду ба шохи баргу гулу меваи дарахтону рустаниҳо бархӯрда онҳоро шиканаду кафонаду резонад. Гунҷишкак Парида жоларо ёфту пурсид: жола, ҳой жола, ту аз ҳама зӯр будаӣ, ҳар гоҳ ки хоҳӣ синаи абрро шикоф карда ба замин мерезию ба шоху баргу гулу меваи дарахтону рустаниҳо бархӯрда онҳоро мешиканию мекафонӣ. жола гуфт: агар ман аз ҳама зӯр мебудам, магар мегузоштам ки дар рӯи замин монда об шуда нобуд шавам. Гунҷишкак рӯи замин нишаста гуфт: замин, ҳой замин, ту аз ҳама зӯр будаӣ, жола дар болои ту мондаву об шуда нобуд мешудааст. Замин ҷавоб дод: агар ман зӯр мебудам, магар мегузоштам ки ҳар хел алафу сабзаю рустанию наботот маро аз дарун сӯрох карда баромада ба ҳар ҷоям ки хоҳанд реша давондаву шираи маро макида гиранд. Гунҷишкак ба алафу сабзаю рустаниҳо гуфт: шумо аз ҳама зӯр будаед, заминро аз дарун сӯрох карда баромада ба ҳар ҷояш ки хоҳед реша давонда шираашро макида мегиред. алафу сабзаю рустанию наботот бо як овоз гуфтанд:
агар мо аз ҳама зӯр мебудем, магар мемондем ки бузу бузғолаю гову гӯсфанд бар ин ҳар гуна ҷонварони алафхӯр шикамашонро сер карданӣ шуда, моро калакан карда хӯранд. Гунҷишкак пеши бузу бузғолаю гову гӯсфанд рафта овоз баровард: ҳой, ҳой, бузу бузғолаю гӯсфанд, шумо аз ҳама зӯр будаед. алафу сабзаю рустаниҳоро калакан карда хӯрда шикаматонро сер мекунед. Бузу бузғолаву гову гӯсфанд гуфтанд: аҳа, агар мо аз ҳама зӯр мебудем, магар мемондем ки гурги бераҳм ҷинси моро дошта бихӯрад? намемондем. Гунҷишкак ба дарае парида онҷо ба гург рӯбарӯ шуда гуфт: гург, ҳой гург, ту аз ҳама зӯр будаӣ. Бузу бузғолаю гову гӯсфандро дошта онҳоро мехӯрдаӣ. Гург гуфт: агар ман зӯр мебудам, магар мемондам ки одамон маро парондаву ҷинси маро қир кунанд? Гунҷишкак парида пеши одам омада гуфт: эй одам, ту аз ҳама зӯр будаӣ ки гургро паронда ҷинсашро қир мекардаӣ. Одам ки канори суфаи рӯи ҳавлияш нишаста ба фикр рафта буд, сар бардошту ба Гунҷишкак нигоҳ карда гуфт: Гунҷишкак, ту мехоҳӣ бидонӣ ки дар ин дунё аз ҳама зӯр кист? Дар ин олам аз ҳама зӯр нафс аст. Ҳама нафс доранд ва нафс ягон ҷондору ягон ҷонварро ором намегузорад. Одамон барои нафс шуда ба якдигар зарар меоранд. Нафс ба ҷангу кушокушиҳо боис мешавад. зӯр аст нафс. Наход ҳеҷ чиз аз нафс зӯртар набошад. аз ҳама зӯртар он аст ки нафсашро идора кунад, ба сари нафси худ амир бошад. бачаҳои азиз, шумо чӣ фикр мекунед? оё суханони одам рост буд ё не? ва чӣ фикр мекунед? аз ҳама зӯр кист? мо ҷавоби шуморо дар мавҷи радиои Тоҷикистон интизор ҳастем. ин буд афсонаи имрӯзаи мо. бо ҳамин бо шумоён хайру хуш мекунем. хайр то вохӯрии оянда. хуш бошед. афсонаҳои ҷолиб, қиссаҳои рангин, далериву чолокии қаҳрамонҳои афсонаҳои халқи тоҷик дар барномаи хоби ширин барои бачаҳои азизу ширин аз радиои Тоҷикистон.